соҳаи иммунопрофилактика кӯшиш ба хар дода истодааст ки шуд ба айни замон яке аз бемориҳои суръатӣ дар марҳилаи маҳвшавӣ қарор дорад. дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ва иммунизатсия яке аз дарёфтҳои муҳими тибби ҳозира ба ҳисоб меравад. оид ба манфиати иммунизатсия бар зидди бемориҳои бо воситаи иммунизатсия идорашаванда ба ҳамагон маълум аст. то даври истифодабарии иммунизатсия ҳамчун усули пешрафтаи яъне пешгирии бемориҳои сироятшаванда миллионҳо одамон гирифтори бемориҳои гуногуни сироятӣ шуда мефавтиданд. танҳо бо шарофати иммунизатсия инсоният тавонист аз чунин бемориҳои хатарнок ҳамчун гули калон раҳо ёбад ва ин бемориҳо дар дунё маҳв созад. айни замон дар дунё чорабиниҳо оиди амалисозии ташаббуси глобалӣ доир ба барҳамдиҳии бемории фалаҷ аз тарафи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ва дигар ташкилотҳои байналмилалӣ гузаронида шуда истодааст. Ҳарсола дар миқёси ҷумҳурӣ аз 150 000 зиёд кӯдакон ба намуна гирифта мешаванд ки сатҳи фарогири ҳарсола аз 95 то 98% ҳамаи кӯдакон дар бар мегирад. ҳарсола аз 95 то 98% ҳамаи кӯдакон бо ваксинаҳое ки аз бемориҳое ки ба воситаи иммунизатсия пешгирӣ карда мешаванд фаро гирифта шуда дар соли 2015 ҳалакаи 24% сатҳи фарогирӣ ба муқобили бемориҳои гулӯзиндонак, фалаҷ ва ҳамаи бемориҳое ки ба воситаи иммунизатсия пешгирӣ шаванда ҳастанд, сатҳи фарогирӣ 24%-ро ташкил мекунад. агар кӯдаконе ки ба иммунизатсия фаро гирифта намешаванд, онҳо ба ҳам бемориҳое ки ба воситаи иммунизатсия, яъне ба воситаи амин ваксина онҳоро мо метавонем пешгирӣ кунем, ба амин бемориҳо дучор шуда аз амин бемориҳо ё аз оризаҳое ки ба ин бемориҳо ба оризаҳо оварда мерасонанд, фавтидан ё ба нуқсониҳо оварда расонданаш мумкин аст.